алонсо вақте ки ба реал меояд ӯ хоҳиш мекунад ки илтимос модричро нигоҳ доред барои он ки лозим аст дар ҳайат ҳамин гуна футболбоз ҳамин ҳоло нест яъне ба ҳамсоли худ муносибат мекунад мбаппе бо винисиус тақрибан ҳамсини сол ҳастанд ва ҳамчунин родригову нафарони дигар нест инҷо як нав чӣ гӯем шоистасолорӣ нест як одами бузурге нест ки ҳарфи ӯро дигарҳо гӯш кунанд дар майдон албатта алонсо аз беруни майдон гап мезанад вале на ҳамаи суханҳои ӯро гӯш мекунанд ё ин ки иҷро мекунанд на ҳамаро мешунаванд ҳозир савол мешавад чаро хаби алонсо рафт аз даста чаро арбило омад бинед гап сари бетаҷрибагии мураббӣ буд арбило дар куҷо таҷриба дорад ба кастилио ба он ювенилу ба он дастаи наварасони ҷавонон 1000 ҷоиза мегирӣ баробари элчи ҳам шуда наметавонӣ дар ла лига умуман рақобат дигар аст гап сари чӣ меравад мо мураббиро айбдор мекунем валекин ин ситорагои осмонӣ ки ин ҳол на ягон ҷоизаи тӯби тиллоӣ доранд майли мбаппе чемпиони ҷаҳон аст ӯ бо фаронсаву бо дишам аст бубинед вақте ки бозингар натиҷаро таъмин мекунад дар 18 бозӣ 18 гол мезанад вале ӯ вазифаи асосии худро иҷро мекунад вазифаи ӯ гол задан аст ӯ пули ку мегирад ӯ шароите ки ӯ дорад то ҳам бошид аз ӯ бештар гол мезанӣ албатта ӯ бо такя ба истеъдод аст валекин вақте ки муҳит вайрон мешавад мураббӣ дастгирӣ намеёбад як параллели хоса дар худи барселона аст барселона дар ҳамин пирамод дар вазъияти ноҷур буд касе ба флик фишор навард баръакс бозигарон ҳам барои флик тарафдорӣ лапорта барои тарафдорӣ барселона дар ҳолате буд ки на бозигар харида метавонист аз ҳама толам қарздор аст на қарзоро ба қавли супорида истодааст валекин як муносибати дастгирии мураббӣ бубинед хаби алонсо дар як ҳолате буд ки бе ягон дифоъгар ба майдон мебиёд маҷбурӣ нимоягаро поён мефарорад бо натиҷа мешавад боз натиҷа мешавад ҳайн ҳол фалокат набуд дар худи реал мадрид бозии суперҷоми финал ҳам қаҳрамонона буд як голи рикошет агар намешуд ки медонад рақобат чӣ мешуд валекин вақте ки бубинед бозигарон контролро ба даст мегиранд ба мураббӣ гӯш намедиҳанд роҳбарият баръакси тарафдории мураббӣ барои мураббиро таъин мекунад барои натиҷа мураббӣ ҷавобгар аст бо ӯро дастгирӣ намекунад ин чиз албатта ба он мерасад ки мураббии ҷавон хаби алонсо нав ба сезоне ки тактика хуб дорад дар як ҳолати сангин қарор мегирад тасаввур кунед ки як муаллим меравӣ дар як мактаб кор мекунӣ ҳам директор ҳам талабагон ҳам тори сари худро чӣ хел кор мекунӣ намешавад кор кардан ин як вазъияти ниҳоят мушкил аст бубинед воқеан мушкилӣ дар хаби алонсо ҳар бозӣ фишор сар чӣ мешавад ҳар бозӣ дар ин бозӣ агар пирӯз нашавад аз кор меронанд мушкилӣ аст дар ин бозӣ агар нашуд чӣ хел кор кардан мумкин аст кор кардан намешавад барои ҳамин анчелотиро мисол даст кашида аз кор хуб шуд аммо гуноҳи худи ӯ буд масалан вақти нав омаданашуд шумо як гол ба ёд биёред ӯ чӣ коро карда буд ҳанӯз ин мушкилиҳо ба ҳамон таҳлиле ки дар як расонаи испанӣ таҳлил кардан мушкилиҳо аз чемпионати бошгоҳии ҷаҳонӣ оғоз шуда буд вақте ки хаби алонсо омаду як нав ба таври худ хост дар даста масалан ҳайати худро дошта бошад дастаи худро дошта бошад бозингарони нолозимро аз даста ҷавоб диҳад ин билохира шӯриш ба вуҷуд овард ва хаби алонсо аз кори кардаи худ пушаймон шуд ва ана акнун дигар бозингарон ту сармураббигиро наметавонӣ ту тактикаи хоса надорӣ ту дар ҳамон ҷо исбот карда будӣ ин гуна саволҳо хеле зиёд шуда буданд ба хаби алонсо аз ин хотир ӯ роҳи худро гум кард ва гуфт ки ман дигар корро идома дода наметавонам аммо мбаппе масалан инҷо париз мехост ба ман масалан замонҳои роналдо киёро мисол биёрад ки дар он ҷо ҳамин гуна мисолҳо ҳастанд вале гап сари чӣ буд гап сари он буд ки роналдо ҳарчанд бозингари беҳтарин буд дар дастаи реал мадрид аммо он ҷо ба қавли худа насиҳатгаро дигар нафаро буданд роналдо ҳам метавонист ки ба як бозингари дигар гӯш диҳад масалан ба чанд нафар метавонист ки гӯш диҳад ки дар ҳамин ҳолат аммо як чиз дигар вақте ки роналдо мехост ки кадом бозингарро масалан ҳатман аз ӯ дар охир аз ӯ маслиҳат мепурсанд ки кадом бозингарро бояд ба даста биёранд яъне ки трансфер тавассути бозингар мувофиқа карда мешуд мувофиқа бо бозингари беҳтарин аммо вақте ки дар дохили майдон мбаппе асту бозингарони дигар ҳам мехоҳанд ки мбаппе бошанд аз ӯ да зуртар бошанд ин чӣ хел мешавад ин худаш як бенизомиро ба вуҷуд меорад инҷо фақат як чи аст дар куҷо айби мураббӣ аст ин вазъият инҷо айби мураббӣ чи аст айби мураббӣ ҳамин аст бояд винисиус вақте ки ман мураббӣ ҳастам мегӯям ки ин париз барои ман дар кор нест бояд роҳбарият вақте ки туро дастгирӣ накард чӣ хел мекунӣ ин мисол ина худат вай ман флоп перес худат хаби алонсо он винисиус ту мегӯӣ ки барои ман винисиус дар кор нест ман мегӯям не дар кор аст чӣ хел мекунӣ не вақте ки ҳамин хел дар ҳолати вақте ки ба винисиус дархостҳо омадан аз дигар дастҳо
اینجا راهبری دگان نقش نداشت. خودی خابی آلونسو با ژورنالیستان گفته بود که وینیسیوس بازیگر کلیدی ماست، وینیسیوس بازیگر در کاری این ماست. برای رسانه است، این برای آرام کردن رسانه. گپی درون دیگر چی است؟ ببینید گپی درون تو اگه گپی درون من دیگر چی است؟ دلیل داره که مثلا پرس گفته باشد که نه همین خیلی است. شو نه وینیسیوس گپی که برای رسانه میگن ببینید گپ باز من میگم برای گپ درون چی است. مباپه ما در ویدیو هم دیدیم در نوروز من نه تو در اوج کرسپندن داری نه فریز محمدی نه ما در ویدیو دیدیم که او اشاره میکند بیا دالان قهرمانی سازیم. مباپه نه بیا رفتیم اناکو اولین نفر مباپه شد که برای رسانه خب الانسو دستان بهترین مربی این رو میگن برای رسانه. وقتی که پرزیدنت میخندد با یک تبسم در حالت دل خود میکنند برای رسانه سلام میکنن خورسندی میکنن همه نمیدون نغز زور است. اینجا حالت است که خب الانسو واقعا من نمیخوام نخش تباری من است خب الانسو نخش تباری تو ولیکن وضعیت رو از یک مکتب اگر تصور کنیم وقتی که دیرکتور تو دستگیر نمیکنه طلبگان هم طور سری تو میگلن در این حالت مشکل است. وقتی رونالدو من روبر دستا ما چخ نمیخوام که دستای ما بارسلونا رو غلبه کنه. نه گپ در سر غلبه دیگر چی است؟ پرابلم تو غلبه بارسلونا بود. تو غلبه بارسلونا بود. پرابلم تو همین بازی هم بود. پرابلم بعد از این بازی وضعیت ویرانتر شد. مسئله رونالدو رو مثال بود چی نبود؟ کریم بنزما برای رونالدو خود رو قربان کرد، تمام پاس‌ها رو به او میداد تو گل زند برای دستا. این حال وینیسیوس برای مباپه نمیکنه، میگه که معاش ما رو چه مباپه نه چه رونالدو کنید. ببینید وضعیت رو خاص چخل میسازند. مربی کی اومد نتیجه برای مربی جوابگر است. مربی میگه من همین بازیگر میمونم برای نتیجه من جوابگرم. مربی دید که با همون کار نشد دیگرها را در آورد. ببینید رودریگو رو شما میگید وضعیت خوب شده استفاده بود. میدونید یک چیز دیگر است از دوره‌ای که در برابر منچستر سیتی باخت реал мадрид агар аҳамият дода бошед футболбозон гуфтанд мо барои сармураббӣ меҷангем бозӣ мекунем ва як коршинос бисёр дуруст қайд кард агар шумо ҳамин гуна суханҳо ва ҳарфҳоро аз забони футболбозон дар мавриди мураббиашон шунидед аллакай бовар кунед ки рӯзи мураббӣ хотима ёфт. чаро? чунки дигар онҳо дар матбуот дигар гап мегӯянд вале амалан дигар кор мешавад вақте онҳо мехоҳанд барои мураббии худ бозӣ кунанд на барои натиҷа на барои даста на барои чизи дигар. ин танҳо ба ислоҳ чӣ гӯям як навъ фиребу нигоҳе ки мову шуморо метавонад фиреб диҳад ба самти дигар барад аммо амалан дигар чиз аст. аммо як чиз дигар дастаи реал мадрид ман фикр намекунам ки дар чунин ҳолатҳое ки вақте сармураббӣ ягон чизро мехоҳаду онҳо иҷро накунанд ин хел даста нест. мо дар таърих бисёр дидем ки чӣ гуна бозигарони беҳтарини буданд ки мо ҳатто аз рафтанашон афсӯс хӯрдем вале вақте ки ӯ ба ин ҳамин қадр зарари даста буд онҳо аз баҳри ӯ мегузаштанд ва роналдо аст ва яке аст барои онҳо фарқ надошт. нахуд дар ҳамин ҳолате ки байни винисиус ва мбапе якеро бояд интихоб кунӣ онҳо флорентино перес интихоб карда натавонанд. не гап дар сари ин аст ки реал мадрид амалан доимо ҳамин гуна футболбозонро дар майдон ҷо дода ба онҳо имкони бозӣ карданро медод. ба хотир биёред давраи галактикосро аз 2002 то 2006 беҳтарин футболбозон ситораҳои дунёӣ ҷамъ оварданд вале ягон ҷоиза набуд ки барои реал мадрид ягон лигаи чемпионҳо набуд баъзе ҷоизаҳои дохилӣ буданд аммо ҷоизаҳои сатҳи бузург дида намешуд. гап дар сари ин аст ки вақте ту бо ин равиш футболбоз ҷамъ мекунӣ ва мехоҳӣ ҳайатсозӣ маҷбури натиҷаву ҷоизаҳоро қурбон кунӣ. ба чӣ хотир дар давраи барои мисол мавриньо ҳам агар аҳамият дода бошед ҷоизаҳои бузург набуд чемпионӣ ва ҷом буд аммо бевосита лигаи чемпионҳо дигарон набуданд. ба оҳистагӣ инҳо омаданд аммо акнун ман фикр мекунам на кросу модричу каземиро ҳастанд дар маркази майдон ки устувор бошанд на дифогароне ки қаблан барои мисол рудигер ва алабаву рамосу дигаро чӣ гуна бозӣ мекарданд онҳо ҳам нестанд. дар хатти ҳуҷум ҳамчунин ҳамин гуна ҳолат аст. ин қадар бозигарони қиматро боимо аз насли қаблӣ фақат куртуа боқӣ монд ва валверде ки ӯ ҳам вақтҳои охир бубинед агар аҳамият дода бошед ултиматумҳои худ шартҳои худро гузошта буд агар гуфт маро боз дар канори рости хатти дифоъ гузоред ман аз даста меравам. яъне ҳолате ҳаст ки гӯш намекунанд онҳо сармураббии ҷавонро ва аслан ман фикр мекунам ки аз ҳама кори мушкилтарин вазифаи аз ҳама вазнинтарин дар дунё барои мураббиён ин вазифаи сармураббии дастаи реал мадрид шудан аст. чунки инҷо на танҳо тактикаву равиши хосаи худи мураббӣ кор медиҳад балки боз садҳо даҳҳо омилҳои дигаре ҳастанд ки бояд бо такя ба онҳо равиши кори худро ба роҳ монад мураббӣ. агар мо омори ханси фликро дар 34 бозии аввал баъди сармураббии дастаи барселона нишон доду бо он оморе ки дар 34 бозӣ хаби алонсо то давраи барканориаш дошт
муқоиса кунем, натиҷаҳо баробар ҳастанд. Ханси Флик 24 ғалаба, 4 мусовӣ ва 6 бохт дорад. Хаби Алонсо ҳам ҳамчунин. Аммо бибинед ба Ханси Флик бовар мекунанд, иҷозат медиҳанд, то охир кор мекунанд. Бале ҷоизаҳо ба даст меорад. Аммо Хаби Алонсо рафтани Хаби Алонсо аз роҳбарият вобастагӣ надошт. Ман фикр мекардам ин қарори ниҳоии худи ӯ буд. Вале чаро дар ҳамаи ҳолате ки вақте ки шумо мегӯед ки айб дар мураббӣ аст, Хаби Алонсо натавонист гуфта, ҳама ҷоғ мезанем масалан. Аммо чаро ба ҷои Арбелоа мебиёд? Ина саволи оддӣ. Вақте ки инҷо бояд Юрген Клоп биёд, инҷо бояд Гвардиола биёд, инҷо бояд нафаре биёд ки ба Мбаппе гав задатонад. Арбелоа шумо фикр муваққатан. Аммо чаро дар ҳамин ҳолат онҳо барои ин мавсим таслим шуданд? Тамом. Не, як мураббии худро эҳтиром мекардагӣ аз миёнаи мавсим дар чунин дастаи топ намебиёяд. Зидан омада буд ку. Зидан одами худӣ буд. Зидан одами худӣ буд. Зидан айн ҳол бубинед 1000 даста агар воима Томас Тухел рафта буд. пеш Зидан меран саҷда мекунанд, лекин ман Фаронса. Монбек. Мешавад. Масалан Томас Тухел рафта буд. Челсиро гирифт, Лига Чемпионҳо чемпион кард. Зидан худи Зидан омада буд. Вале аз миёни баду бадтар дастаи Реал Мадрид ҳамон қадар девона шудааст ки бадтарашро интихоб мекард. Нафаре ки ҳоло таҷриба надорад дар ба қавли худашон бадтар нест, ба қавли худшон нақстар аст ки бубинед системаи Реал Мадридо ба қавли аз нигоҳи роҳбарият гирем. Ба қавли роҳбарияти Реал Мадрид нафари худи аст, нафаре ки системаи Реал Мадридро аз поён мешиносад. Дар ҳамон ювенилу поён аз боло ба кули фарқ дорад Монбек. Ҳамин бозигарон барои ояндавинии дастан бубинед, ман медонам барои боло дигар чи аст, барои ояндавинии дастан нафари шиносро мебиранд. Валекин вақте ки гап проблема аз чӣ сар мегирад? Ин ҳам нафари бегона набуд, ин ҳам нафари шинос буд. Лекин нафарҳои исторадор омадагӣ ягонташ даставари Реал Мадрид нест, нафари гапзан ҳамаш аз берун мебиёнд бо пули калон ва ино гапзан мешаванд. инҷо ба қавли як нафар авторитетро бо ранги Зидан бояд овард ки ҳам дар тамрин исбот кунад, ҳам дар майдон. Валекин вақте ки чунин мешавад, намешавад ки Винисиусро бо ҳамин қадру қиматаш ба фурӯш баровард ё Мбапперо аз даста чӣ кард, ӯро ба чӣ қадар гуфт. Чӣ пешгӯӣ карда метавонад ҳамин мавсим? Чӣ пешгӯӣ таҳти роҳбарии кор ҳама вайрон мешавад? Вайрон мешавад? Не, медонед баръакс шуданаш ҳам мумкин мисли Ди Матео ки дар Челси чӣ гуна натиҷа нишон дод, ё ин ки худи Зидан ҳам вақте баъд аз рафтани Рафаэл Бенитес роҳбари дастаро ба дӯш гирифта буд дар миёнаи мавсим, ӯ ҳам дар охир бо Лигаи Чемпионҳо ҷамъбаст кард. Лек баръакс шуданаш ҳам мумкин. Дигар як хатар барои Арбелоа ва чанд мураббии ҷавоне ки дар ин гуна шароит роҳбарии дастаро бар дӯш мегиранд ин аст ки корномаи онҳо дар идома мумкин чандон хуб ва рангин нашавад. Бо ҳамин ҷамъбаст мешавад. Сармураббӣ дар майдон Арбелоа аст, дар дохили майдон Мбаппе. Охир Сантьяго Солари буд, чӣ шуд? Ин метинам системаи ин Раул чаро намебиёяд? Раул ҳам худ медонад. Бале пеш аз Алонсо Раулро ҳам мехостанд гузоранд, аммо онҷо интихоб сари Хаби Алонсо аст. ӯ чеҳраи мақом дорои мақоми статус бузургтар аз худи Алонсо дорад, лекин медонад. Хуб мебинем ба ҳар ҳол умри як нафар чанд сол пеш гуфта буд ки куҷое ки Мбаппе аст, он даста Лига Чемпионҳо намегирад. Ман кам ба ҳамин гап бовар карда истодам. Лекин бояд ин сол не сол дигар мавсим. Хайр интизор мешавем. Ин мавсим ҳоло ба ҳар ҳол қурбон шояд шавад. Мавсимҳои баъдӣ мебинем ки агар воқеан баҳо диҳем аз нигоҳи характер, аз нигоҳи кор, равиш, нафаре ки шояд асlan мутобиқ бошад аз байни топ мураббиёне ки ҳоло бекор аст, ин Юрген Клоп. Вале то куҷо ӯ розӣ мешавад барои омадан ва беҳбуд бахшида метавонад ба вазъи даста, ҳоло барои мо норӯшан боқӣ мемонад, чунки роҳбарияти дастаи Реал Мадрид ҳам ба таври муваққатӣ не, балки то ба охири мавсим аз Альваро Арбелоаро интихоб карданд. Мо як замон дриблинги ӯро дида будем, акнун кори мураббигиашро хоҳем дид.